сокинони маҳаллаи бӯстони ноҳияи Шоҳмансур ҷашни Наврӯзро бо риояи анъанаҳои ин ҷашни бостонӣ дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. ҳар як нафар бо ифтихор аз тамаддуни оламшумули худ ба ҷашнгоҳ ворид шуда якдигарро ба муносибати ин оини кӯҳан шодбош мегуфтанд. сӯзанӣ, хӯриш, анвои гуногуни таомҳои миллӣ ва дигар маҳсули пешниҳодкарда бозгӯи он аст, ки сокинони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе чун идомадиҳандаи анъанаҳои неки ниёгон дар эҳёи фарҳанги оламшумули миллат саҳми намунавӣ мегузоранд. сокинон бо чеҳраи болида ва ифтихор ва фарҳанги оламшумули худ ба ҷашнгоҳ ворид шуда якдигарро ба муносибати ҷашни Наврӯз шодбош мегуфтанд. наврасону ҷавонон бо пешниҳоди шеъру тарона васфи баҳору Наврӯз мекарданд. Наврӯз аз ҷумлаи кӯҳантарин ҷашни миллии тоҷикон маҳсуб ёфта, ба ташаккули маънавиёт ва ғанӣ шудани таҷрибаи офаридани неъматҳои моддӣ дар ҷаҳон замина гузоштааст. тавре аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд, аз гузашта то имрӯз Наврӯзро ҳамчун ҷашни фараҳу хушҳолӣ, анҷоми корҳои саҳроии баҳорӣ ва бахшиши гуноҳони якдигар таҷлил мекунанд. имрӯз сокинони маҳаллаи бӯстони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар пайравӣ ба анъанаҳои неки ниёгон Наврӯзро бо риояи анъанаҳои нек бо фараҳу хушҳолӣ ва шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ пешрафти рӯзафзуни ватан таҷлил намуданд. ҳамзамон дар ҳудуди маҳаллаи бӯстони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба муносибати ҷашни Наврӯз корҳои ободу зебогардонӣ низ анҷом дода шудааст. бо мақсади гиромидошти арзишҳои миллию фарҳангӣ ва эҳёи анъанаву суннатҳои аҷдодӣ наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Ванҷи Пурганҷ бо самимияти хос ҷашн гирифта шуд. дар ин рӯзҳои пурнишод хурду бузурги ноҳия бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва меҳру муҳаббат ба фарҳангу тамаддуни аҷдодӣ Наврӯзро ҳамчун ҷашни ваҳдату созандагӣ истиқбол гирифтанд. наврӯзгоҳ бо шиору овезаҳои пурмуҳтаво дар васфи Наврӯзи хуҷаста сулҳу ваҳдат ва истиқлолият оро дода шуда, дар он намоиши ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва дастовардҳои варзишиву омӯзгорону хонандагон баргузор гардида, бо дастархони идонаи иборат аз таомҳои миллии хоси ноҳияи Ванҷ, меваву сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи ватанӣ, анвои нону кулчақанд, хӯришҳои миллӣ ва растаниҳои шифобахш аз қабили паплағ, сукул, решани тиллоӣ, ки аз анъанаҳои бостонии наврӯзӣ маншаъ мегиранд, ороста шуданд. маросими идонаро маҳсули дасти ҳунармандону кишоварзон ва варзишгарони ноҳия, махсусан бонувону деҳқонон ҳусни дигар бахшида, онҳо бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи кишвар дар фазои идона Наврӯзи хуҷастапайро истиқбол намуданд. бонувони ҳунарманди ноҳияи Ванҷ ифтихор аз он доранд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба онҳоро дастгирӣ мекунанду пайваста барои пешрафти ҳунару маҳорати волояшон чорабиниҳои зиёд ташкил ва баргузор мекунанд. хурду бузурги ноҳияи Ванҷ бо либосҳои идона ва чеҳраҳои кушод, бо арҷгузорӣ ба расму оини ниёгон ин иди аҷдодии Наврӯзи аҷамро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. дар як гӯшаи дигари намоишгоҳ бозиҳои миллӣ баргузор гардид, ки меҳмонон аз он дида намуда зикр доштанд, ки дар ноҳияи Ванҷ варзишгарон бояд пайваста дар мусобиқаҳои варзишӣ ширкати фаъол дошта бошанд. иброз дошт, ки Наврӯз воқеан аз муборактарину фархондатарин ҷашнҳои миллии тоҷикон маҳсуб ёфта, таърихи беш аз ҳазорсолаҳоро дорад. имрӯзҳо бо ташаббусҳои пешвои миллат ин ҷашни аҷдодӣ дар саросари кишвар ҷашн гирифта мешавад ва аз ин иқдоми беназир мардуми шарафманди Тоҷикистон ифтихори беандоза доранд. Наврӯз имрӯзҳо бо риояи тамоми суннатҳои аҷдодӣ на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар ҷаҳон ҷашн гирифта шуда мавқеи махсуси худро дарёфт намудааст. дар идомаи чорабинии дона барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳияи Ванҷ ва беҳтарин ҳунармандони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон доир гардид. ҳунармандон бо иҷрои сурудҳои наврӯзӣ ва рақсу таронаҳои мардумӣ фазои ҷашнро боз ҳам гарму самимӣ намуданд. Наврӯз аввалин ҷашне, ки ин идро шоҳҷамшед ҷашн гирифта, дар тӯли таърих бо расму оинои ба худ хос ҳифз гардида, дар замони соҳиби истиқлолӣ бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Ҳимомаи Рамон мақоми ҷаҳониро касб намуда, имрӯз хурду бузурги кишвар ин идро бо тантана ҷашн мегиранд. аз ин лиҳоз кулли тоҷику тоҷикистониён ин ҷашни тозабаҳорро бо шукӯҳу шаомати хоса ва муждаи баҳор ҷашн мегиранду суннату ҳанъанаҳои фарҳанги ниёгонамонро пос медоранд. сокинони ноҳияи Рӯшон Наврӯзи оламафрӯзро аз рӯи тамоми оинои покизагӣ нигоҳ дошта, Наврӯзро ҷашни миллӣ аҷдодӣ шуморида, бо озодагиву латофат ва назокату шарофати худ ба рӯҳу эҳсоси мардуми сарзамини хуршедӣ
тоҷикон пайвастании ногузастанӣ дошта аз замони пайдоиш то ба имрӯз аз дилу ҷон интизор мешаванд. ин ҷашни бостонӣ як рукни муҳими худшиносии миллӣ, василаи пайвастанӣ намудани наслиҳо, эҳёи расму суннатҳои ниёгон аст. наврӯз тамаддунгари зебоӣ, меҳру муҳаббат ба табиат ва ҳифзи он дар рамзи дӯст доштан ва расидан ба қадри зиндагӣ мебошад. баъди тамошои маҳсулоти дастӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинони сарбаланди ноҳияи Рӯшон, намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми бошандагони ноҳияи Рӯшонро бо Наврӯзи аҷам табрик намуда изҳор доштанд, ки Наврӯз барои мардуми мо на танҳо хушраву шодмонӣ, рамзи бедории табиат, оғози кишту кор, балки айёми созандагиву ободкорӣ буда, бо пешрафту ободии ҳар як хонадон, маҳалли зист, шаҳру ноҳия ва дар маҷмӯъ ободии сарзамини мо ва оғози марҳилаи нави зиндагӣ дониста мешавад. баъди маросими расмии ид, ҳунармандони маъруфи ин ноҳия ва ҷумҳурӣ барномаи адабии мусиқии хоси Наврӯзро пешкаши Али Наврӯзгоҳ намуданд. мусобиқаи варзишӣ аз намуди куштини миллӣ ҳаводорони зиёдро гирд оварда, бозии ниҳонӣ аз намуди волейбол, тенниси рӯи мизӣ баргузор гардид, ки ҷараёни мусобиқаро тамошо намуданд. аз рӯи натиҷаи сабқати куштингирӣ паҳлавони маъруфи ҷумҳурии Тоҷикистон Шакармаҳмад Мирмамадов бо арифашон дастболо гардида ғолиби мусобиқа дониста шуда. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик аст, ки дар асоси ғояҳои башардӯстона, созандагию ободкорӣ, инсондӯстӣ, некию накӯкорӣ ва шукргузорӣ аз неъматҳои табиат таҷлил карда мешавад. бо риояи ин оину суннатҳои неки аҷдодӣ, ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар ноҳияи Ховалинг низ сокинон ба таври пуршукӯҳ истиқбол гирифтанд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ барои таҳкими ҳисси ифтихори миллию хештаншиносӣ, эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ, инъикоси оинҳои ин ҷашни бостонӣ ва муаррифии дастовардҳои соҳаҳои хоҷагии халқ гӯшаи намоишгоҳ ташкил карда шуд, ки дар он аҳли заҳмат ва ҳунармандони ҷамоатҳои деҳот, кормандони ташкилоту муассиса, ҷавондухтарону бонуон намунаи ҳунару маҳорат ва маҳсули меҳнати худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз инъикоскунандаи таърих ва расму оинҳои миллӣ аст, ки он то имрӯз арзишҳои волои фарҳангии моро дар худ ҳифз намудааст. дар намоишгоҳи мазкур тарзи оростани хони наврӯзӣ, омода кардани таомҳои миллӣ, маҳсулоти нонию қаннодӣ ва дигар оинҳое, ки хоси ин ҷашни аҷдодӣ аст, ба намоиш гузошта шуд. дар ин тадбир ҷавонону варзишгарон низ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҳунару маҳорат ва дастоварди худро ба намоиш гузоштанд. наврӯз яке аз оинҳои бостонии миллати тамаддунофар ва соҳибмаърифати тоҷик аст, ки аз фарорасии соли нави хуршедӣ мужда медиҳад. дар идомаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Ховалинг, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва меҳмонон ба сухан баромада, ҳозиринро ба муносибати Наврӯзи фархундапай таҳният гуфта, аз таърихи пайдоиши Наврӯз ва аз саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳонӣ гардонидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. дарҷ гардид, ки Наврӯз воқеан аз муборактарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи Наврӯз ба ҳисоб рафта, аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстонаи хеш, дӯстиву рафоқат, ҳамкориву ҳамбастагӣ, созандагиву ободкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои фаровони табиат мардумро гирди ҳам меорад. Наврӯз ҷашне созандаву сулҳофар, муттаҳидкунандаи инсонҳо, таблиғгари дӯстиву рафоқат, баробарӣ, адолат ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ. дар идомаи ин ҷашни бошукӯҳ дар ноҳияи Ховалинг, барномаи мукаммали ҳунармандони бахши фарҳанг ва сарояндагони маҳбуби ҷумҳурӣ суруду таронаҳои омоданамудаи хешро, ки пурра дар мавзӯи баҳору Наврӯз бахшида шуда буданд, пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд. наврӯз мероси фарҳангиву ҷаҳонгардӣ. зери ин унвон дар донишкадаи байналмилалии Леваканти Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар шаҳри Левакан бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, ҷавонони фаъоли вилоят, конференсияи илмии амалӣ ва маросими қадршиносии беҳтаринҳои соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш вилояти Хатлон доир гардид. қабл аз оғози конференсия, иштирокдорон вобаста ба таъриху ташаккул ва оину суннатҳои хоси Наврӯз ва бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақоми ҷаҳонӣ касб кардани ин ҷашни сирф миллӣ
андешаронӣ намуданд. таъкид карда шуд ки наврӯз ва расму оинҳои наврӯзӣ дар тӯли мавҷудияти беш аз 6000 солаи хеш ҳамчун сарчашмаи муҳими ахлоқиву тарбиявӣ барои дар рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ, таҳаммулгароӣ, хештаншиносӣ, зебоипарастӣ, дӯстиву рафоқат, ҳамзистӣ ва некӯиву накӯкорӣ тарбия намудани инсоният хизмат намуда, фарҳанги миллии кӯҳанбунёду соҳибтамаддуни моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намудааст. таъкид бояд кард ки наврӯз на танҳо оғози сол ва фасли зебои баҳор, балки рамзи умед ба ояндаи нек, фардои дурахшон ва зиндагии пурсаодат аст. гуфта шуд ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ маҳз бо ташаббусу дастгириҳои бесобиқаи пешвои миллат, ҷавонон дар ҳама ҷабҳаҳои ҳаёти сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ дастгирӣ ёфтанд ва бо шарофати таваҷҷӯҳу дастгириҳои рӯзафзуни сарвари давлат, ки ба нерӯи ҷавонон эътимоду боварӣ доранд, соҳаи ҷавонон ба варзиш дар қаламрави кишвар бахусус вилояти Хатлон рушд намуда, боиси рӯҳбаландии ҷавонон ва ноил гаштани онҳо ба дастовардҳои беҳтарин дар сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ гардидааст. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба беҳтаринҳои соҳаи ҷавонон ва варзиш, диплом ва ба фаъолони касбу кори гуногун сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. тантанаҳои ҷашни байналмилалии наврӯз дар ноҳияи деваштичи вилояти суғд бо баргузор намудани суннату анъанаҳои некаш оғоз гардид. омода кардани таомҳои миллӣ ки ҷузъи муҳими фарҳанги ғании миллат мебошад, бо унвони ноҳияи деваштич ин анъанаи гузаштагонро ҳифз карда ва ба дигарон меомӯзанд. суманакпазӣ яке аз рамзҳои наврӯзӣ ба шумор рафта, ҳар сол дар фасли баҳор, аз ҷумла дар иди наврӯз, ин навъи таом омода карда мешавад. идомаи бошукӯҳи ҷашни байналмилалии наврӯз дар майдони варзишгоҳи ноҳияи деваштич бо намоиши молу маҳсулот, ҳунарҳои мардумӣ, бозиҳои гуногуни варзишӣ ва барномаи бошукӯҳи фарҳангиву фароғатӣ идома ёфт. дар ҷамъовади тантанавӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд, собиқадорони меҳнат, кормандони касбу кори гуногун ва сокинону фаъолон иштирок намуданд. дар оғози чорабинӣ намоиши молу маҳсулоти кишоварзӣ, дастовардҳои аҳли ҷамоати деҳот, ташкилоту муассисаҳои ноҳия, анъанаҳои неки наврӯзӣ, таомҳои миллӣ ва бозиҳои миллии варзишӣ ба намоиш гузошта шуд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд тамоми сокинону меҳмононро ба ин рӯзи фархонда муборакбод гуфта, таъкид намуданд, ки наврӯз на танҳо оғози сол ва фасли зебои баҳор, балки рамзи умед ба ояндаи нек, фардои дурахшон ва зиндагии пурсаодат аст. дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистони бииштиҳосо сол ба сол ободу шукуфон гардида, ноҳияи деваштич низ дар самти рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ қадамҳои устувор мегузорад. ба ифтихори чорабинии мазкур аз ҷониби бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич, барномаи бошукӯҳи идона ва рангини ҳунарӣ, ки ба ситоиши наврӯз, баҳор ва зебоию шукуфоии табиат бахшида шуда буд, пешкаш гардонида шуд. дар тамоми ҷамоату шаҳрак ва деҳоти ноҳия барои сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, тадбирҳои корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат дода мешаванд. ҳамзамон дар ин рӯз бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз бо иштироки масъулон дар ҷамоати деҳоти Исмоили Сомонӣ, деҳаи Дархон, толори варзишии далерони Дархон мавриди истифода қарор дода шуд. иттилоъ дода шуд, ки толори варзишӣ аз ҳисоби аҳолӣ ва ҷавонони бонангу номуси деҳа бо харҷи зиёда аз 1 миллион сомонӣ сохта шуд. масоҳати умумии толори варзишӣ зиёда аз 500 метри мураббаъро ташкил намуда, дар он тамоми шароиту имконоти мавҷуда барои ҷавонону наврасони деҳа фароҳам оварда шудааст. ин тадбири муҳим имкон фароҳам меорад, ки ҷавонону наврасон дар рӯҳияи хештаншиносию ватандӯстӣ тарбия ёфта, дар чунин толорҳои варзишӣ машқу тамрин намуда, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоянд. бояд гуфт, ки барои рушду пешрафт ва ободонии диёр дар баробари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, саҳми соҳибкорону сокинони ноҳия низ назаррас мебошад. дар ин раванд кулли сокинони деҳаҳои ҷамоати деҳоти Муҷун, аз ҷумла соҳибкорони маҳаллӣ, шахсони саховатпеша дар корҳои ободониву бунёдкорӣ саҳми муносиб гузошта, баҳри ободу зебо намудани маҳаллизисти худ саҳми арзанда гузошта истоданд. аз ҷумла дар доираи корҳои ободонӣ дар деҳаи Истиқлол як пули мошингузар мавриди истифода қарор дода шуд. пули мазкур бо маблағи зиёда аз 2 миллион сомонӣ аз ҷониби сокинон сохта шуда, дарозии он зиёда аз 25 метрро дар бар мегирад ва рафтомади сокинонро бо шоҳроҳҳои Душанбе, Хуҷанд, Бӯстон, Чаноқ мепайвандад. ин амали дастаҷамона мушкилоти чандинсолаи сокинони деҳаи мазкурро осон намуд.
дар деҳаи лолазори ҷамоати деҳот яхтан бошад барои бунёди муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо иштироки сокинони деҳа санги асос гузошта шуд. муассисаи мазкур аз ду ошона иборат буда бо харҷи зиёда аз 2 млн 800 000 сомонӣ барои 200 кӯдак сохта мешавад. иқдоми мазкур бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич ва саҳми соҳибкорону аҳолии деҳа бунёд мегардад. дар маҷмӯъ наврӯзи хуҷастсапай дар ноҳияи деваштич бо дастоварду комёбиҳои беназир ва хушу хотирмон таҷлил карда шуд. наврӯзи хуҷастсапайро сокинони ноҳияи Спитамин бо шодию нишод ва пайки хуш аз дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат истиқбол гирифтанд. дар макони баргузории чорабинии тантанавӣ ҳазорҳо нафар сокинони касбу кори гуногун аз 6 ҷамоати деҳоти ноҳия дар фазои озоду обод ва файзи сулҳу суботу ваҳдати пойдор бо чеҳраҳои шоду масрур ҷамъ омаданд. дар ноҳияи Спитамин чун таомили гузаштагон наврӯз айёми баҳор оғози киштукор ва фасли хуррамию шодӣ барои сокинон аст. заминҳои корами ҳудуди ноҳия барои ривоҷи кори марди деҳқон, фаровонии дастурхон ва манбаи пешбурди зиндагӣ ба ҳисоб рафта, аз ин лиҳоз дар чорабинӣ ба муносибати ҷашни наврӯз намояндагони ҷамоати деҳот, хоҷагиҳои кишоварзӣ, ҳунармандон, катбонуҳо дар растаҳои намоишӣ нону хӯришҳо, хӯрокҳои миллӣ аз ҳосили заминҳоро омода карда, ин ҷашни миллию ҷаҳониро бо шукӯҳи хоса истиқбол гирифтанд. махсус фурудхонӣ, таманниёти идона ба якдигар, эҳдои меҳру садоқат ва чеҳраҳои шукуфон бозгӯи ифтихору фараҳмандии ҳамагон аз давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон аст. намояндагони 6 ҷамоати деҳоти ноҳияи Спитамин дар ин ҷашни ҳамагонӣ дастовардҳои хешро пешниҳоду муаррифӣ намуданд. суманакпазию таронаҳои наврӯзисароиҳои занону духтарон, гулгардонӣ, ороиши дастурхони идона бо 7 сину 7 шин, баргузории мусобиқоти гуногуни варзишӣ, пешниҳоди намунаи корҳои ҳунармандӣ, рақсу шодмонӣ ва амсоли инҳо зеббахши чорабиниҳои наврӯзӣ, баёнгари шодию хурсандии ҳамагон аз ҷашни миллию ҷаҳониро бозгӯ мекард. дар чорабинии идона намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни шодбошии сокинон аз асолату бузургӣ ва оинҳои неки ҷашни ҳамагонӣ ёдовар шуда таъкид доштанд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ба даст овардани соҳибистиқлолии мамлакат ва ҳифзи фарҳангу арзишҳои миллӣ, ки ҳадафи он сарҷамъию муттаҳидӣ, тарғиби инсондӯстӣ ва раҳнамо ба зиндагии шоиста аст, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. ва ин аст ки наврӯз аз ҷашни миллӣ ва ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфта, мақому эътибори он дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун оини некию ростагорӣ боло рафта, имрӯз дар тамоми дунё наврӯз ҷашн гирифта мешавад. дар тантанаҳои наврӯзи оламафрӯз ба хотири қадрдонӣ аз кору фаъолияти кормандони соҳаҳои хоҷагӣ халқ, мақомоти давлатӣ, фаъолон, кишоварзон, ки дар ин давра дар пешрафти ноҳия ноил шудан ба нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ заҳмат кашиданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар ноҳияи Спитамин бо оғоз аз наврӯз корҳои созандагиву бунёдкорӣ, сохтмони иншооти гуногун, аз ҷумла муассисаҳои иҷтимоӣ, мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ, корхонаҳои истеҳсоливу мунфарши роҳҳо ва вусъат додани кишту кори баҳорӣ тақвият дода мешавад. бо чунин таманниёти нек, роҳнамоии ҳамагон ва корҳои бунёдкорию созандагӣ, наврӯзи ҷаҳонӣ дар ноҳияи Спитамин ҷашн гирифта шуд ва дар барномаи фарҳангӣ, таманниёт, шеъру таронасароӣ, ташкили бозиҳои миллӣ, мусобиқаҳои варзишӣ ва тантанаҳои идона шукӯҳи нав бахшид. анъанаву оинҳои ҷашни таърихи наврӯзи аҷдодӣ дар деҳаю мавзею маҳаллаҳои ноҳияи Ашт ҳамчун суннатҳои неку арзишманд зинда мондаанд. бино ба суннатҳои неку шоистаи наврӯз, ноҳияи Ашти вилояти Суғд ободу зебо, сарсабзу хуррам гардида, дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бо вусъати корҳои созандагӣ, иншооти нави соҳаҳои иҷтимоии иқтисодӣ ба рушди ноҳия замина мегузоранд. наврӯз айёмест, ки ҳамагонро ба ободкорию офарандагӣ, созандагию тозакориҳо ҳидоят менамояд. дар рӯзи наврӯз ба истифода дода шудани силсилаи иншооти соҳаи тандурустӣ тӯҳфаи наврӯзӣ ба сокинони ноҳияи Ашт арзёбӣ гардид. маркази ташхисию табобатии Баҳри Шифо аз нахустин муассисаҳои муосири тиббӣ дар ноҳия мебошад, ки баҳри иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷорӣ намудани усулҳои пешрафтаи ташхису табобат, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар беморхонаи марказии ноҳия таъсис ёфтааст. филиали маркази ташхисию табобатии Баҳри Шифо ҳамчун навгонии Наврӯзӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ, маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ, кормандону собиқадорони соҳаи тандурустӣ ва аҳли ҷомеаи ноҳия ифтитоҳ ёфт.
дар маркази нави беморхонаи баҳри шифо барои қабули беморон ташхис, муолиҷа, ҷарроҳӣ, бистаринамоӣ ҳамаи шароитҳои меъёрӣ тибқи талаботи тибби санитарӣ муҳайё карда шудааст. маркази баҳри шифо дар муддати кӯтоҳи фаъолият дар ташхис, табобат ва эндоҷарроҳиҳои дилу рагҳо шинохта шудааст. бо вориду истифодаи дастгоҳи муосири ташхисии томографи компютерӣ талаботи ниёзмандон сокинони ноҳияи Ашт қонеъ барои дар сатҳи меъёрҳои пешрафта ташкилу гузарондани ташхису муоинаҳои узвҳои бадан имкон фароҳам омад. таъсису фаъолияти филиали маркази ташхисию табобатии баҳри шифо дар ноҳияи Ашт, татбиқи амалии сиёсати давлатӣ, иҷрои барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи замонавӣ ташкил намудани ташхису табобат, ҷарроҳиҳо, усулҳои муосир, дастрасии аҳолии деҳот ба хизматрасониҳои пешрафтии тиббӣ мебошад. дар арафа ба рӯзҳои Наврӯз ҳамчунин дар соҳаи тандурустии деҳоти ноҳияи Ашт дигар иншооти нави соҳа мавриди истифода қарор гирифтанд. беморхонаи сироятии минтақавӣ дар ҷамоати деҳоти Ориён, таъмини оби нӯшокӣ бо сохтани чоҳи амудӣ дар шӯъбаи дуюми ҷарроҳӣ дар шаҳреки Дӯстӣ, шӯъбаи таваллуд бо муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизоти замонавӣ дар деҳаи бободархони ҷамоати деҳоти Понғоз аз чунин навгониҳои наврӯзӣ мебошанд ва ба беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ дар деҳоти ноҳияи Ашт мусоидат менамоянд. сокинони ноҳияи Ашти вилояти Суғд бо ҳамин гуна навгониҳо дар фазои ободу шукуфо бо ифтихору шукргузории рӯҳии фараҳу шодӣ Наврӯзи фарруху фархундаро истиқбол намуданд ва ҳама суннату оинҳои Наврӯз дар Наврӯзгоҳи ноҳияи Ашт инкосу ифода ёфтанд. наврӯзиҳои аҳли ноҳияи Ашт собитгари он аст ки ҳамагон дарк намуданд ки бо ҷашни ҷаҳонӣ эълон шуданаш масъулияти рисолати соҳибони Наврӯз аст ки тамоми суннатҳои қадимии онро дубора эҳё намоянд ва ба онҳо маънии тоза бахшанд. зеро арзишҳои ахлоқию маънавӣ ва ҳикмату оинҳою суннатҳои Наврӯз бузургу нодиранд ва ба тамаддуну фарҳанги Наврӯз аз ҳарвақта дида ҷомеаи ҷаҳон низ ниёзи бештар дорад. аҳли Наврӯзгоҳи ноҳияи Ашт ва дар симои онҳо кулли сокинони ноҳияро намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни миллию ҷаҳонӣ шодбош гуфтанд. таъкид ёфт ки маҳз ба шарофати истиқлоли давлатӣ Наврӯз зиндаву эҳё гардида ба ҷашни миллию давлатӣ табдил ёфт ва соласол шукӯҳу шаҳомату маънии тоза касб менамояд. зеро асолати иҷтимоиву ахлоқии Наврӯз хеле бузург буда нишонаи тафаккури созандаву бунёдкоронаи халқ мебошад. дар рӯзи Наврӯз ба гурӯҳи калони намояндагони соҳаҳои ноҳия мукофоту ифтихорнома ва тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим гардиданд. дар Наврӯзгоҳи асосии ноҳияи Ашт дар таронаю чакомаҳо ҳикмату оину суннатҳои Наврӯз, ифодаю тараннум, арзишҳои олию маънавию ахлоқии фарҳанги Наврӯз васфу пешниҳод гардид. кӯдакону наврасон, ҷавонони саодатманд, пирони кор оину анъанаҳои Наврӯзро иҷро карданд ки шаҳодати таваҷҷӯҳи сокинони ин мавзеи таърихии тоҷикон ноҳияи Ашт ба фарҳанги ғании Наврӯз ва башорат аз ҷовидонӣ будани ин ҷашни беш аз 6000 солаи таърихист. наврӯзгоҳи аҳли ноҳияи Ашт ва наврӯзиҳои бошукӯҳи аҳли ноҳия таҷассуму ифодагари зиндаву поянда будани ҳикмату оину суннатҳои накӯи Наврӯз дар дилу вуҷуди ҳар фарди ҷомеа ва ифодаи нияту орзуҳои накӯи наврӯзии сокинони ноҳияи Ашти вилояти Суғд гардид.